Ассалому алейкум духтаракои хушрӯ, ҳама каса созен хубен. Бозам ҷои апай гулия омадагиен духтаро. Ин материала хушрӯгиша бинен. Борои новинкаи бори Дубай, дизайни нави серсанг. Нархо сар мешавад аз 400 сомон то 700-800 сомон духтарако. Ана мигало. Ҳоз нархои ҳамаша дона-мадона гуфта наметонем, ба хотири савдогар дар пешмон қарор надорад. Мана коргаршон гати кор кардесем, бора нав дро вардан омадем, мо ҳам ба навор гирифтем. Чуноне ки гуфтем аз 400 сомон сар мешавад то 700-800 сомон. Анами борои Дубай духтаро и хушрӯгишона бинен. Аҷоибот фасон. Айни кабути осмони ранги малина низ доран. Ё киртошон бо базеби бад небурад духтарако. Ина касе dastavka мехоҳад, dastavka доран. Ай малинаш буд ҳози бо красни дора, ҳози ҳама рангоша дона ба дона шумо да нишон метем. Аммо таъкадагитон дамҷа бесама нишон додангирам айла. Ира бинен духтарако. Ина ранги сирх. Аҷоибот хушро. Ранги фиолетови меша, читари меша, нигоҳ кунед чи цвет иқа хушро ай духтаро. Ира бинен охе. Дар дарини санг бовар кунед тар задагӣ ай. Бозори Корвон аз тарафи пажарка дуюм дарвоза, магазинои шишагӣ дуюм магазин мешавад. Ина асроға нофаҳмо боша метавонен рақамҳои савдогар да занг занен. Маълумоти бештар аз худашон гирем. Писташки цветам необичный цвет. Ина ранги сиёҳ. Касоне ки мехоҳанд харобина намоён шаванд, иминое барои ҳамоно нигоҳ кунед. Ранги сиёҳ вообще ваус ки бромадай бо сангои хамлён ва бардове. духтаро як лиҳози хушрӯи дига нишон битем. Ира бинен духтаро иқа хушрӯвай. Дар дарини санг бовар кунен тар задагӣ. Ина аҷоибот бори Дубай ҷон духтаракои хушрӯ. Ҳоз бо ма дига аксияшонам нишон метем бинен. Ина ё духтаракои хушрӯ 450, 550, 650 буд. Аксия кати 350 сомон шудаги арганзо якум сортан духтаро. Беда ҷа ёшам нишон тем. Аи 4-5 рангаи розовичи ҳам дорад. Ино низ 350 сомон аксияшон сар додаги духтаракои хушрӯ. Я обш обзор мекунам подписчикҳо бинен дар ин мағоза чиҳо ҳастай. Ба мерем пеши комбахтои амбре. Ина бинен. Вибр бисёре арганзоҳо низ амбрей доранд. Ани бархтоям ҳаст. Ани вишивкао киртои злайхову дигару дигар 400 сом бо арзон мекунанд доранд. Ручная работа ай намуда доранд. Ина бархтои тоза бори Дубай оригинал низ доранд духтарако. Ана ёрам нав омадаги глянс ви ипек качество ёрам беҳади бад хушрӯи нархшам нархи дастрасай. Ани 4 намуд амбрей комбах омадаги духтарако бинен чихе хушрӯ. Бори новинкаи соли 2025 кан духтарако. Ина вибр да таво бисёрина касе dastavka хоҳад dastavka аз наздик дидан хоҳад сроғара фаҳмодан подписчикои азиз биёен аз наздик дида харидорӣ кунед. духтаракои хушрӯ духтари ҳайталира кирташа овардем нигоҳ кунед ҳама корои дастӣ да ҳама ҷо то якним аз осомона дар ин мағоза и хеле нархо нест. ай дар нархои бозор хеле фарқият мекунад. ватсапшон да нависен отдельный сурат мепартен ранги сирх ба ранги молоч нигоҳ кунед чихе цвети хушрӯ ай духтаро. аҷоибот фасон коракои дастӣ. Рости ман шахсан худам омадам ҳозир ҳар дам нигоҳ кардам гуфтам кадомша гирам. ҳар диш махуш шуд бо ин сеюм ранг шадидам ай уда хушрӯтар. ишоли ҳиндиски пӯшондагиан духтарако. набинед коракои дастӣ. касе аз мағозаи апай гулия харидорӣ мекунад. касоне ки духтаракои хушрӯ 5 либоси арӯсӣ аз мағозаи апай гулия харидорӣ мекунад нигоҳ кунед дар оҷа шарф ҳастай бо турои арӯсӣ сарандозаи арӯсӣ ҳастай якта туҳфа мешавад ё ин ки як материалам ки туҳфа метонем бигирем любой чи ана чи меган шарфай ё ки сарандози арӯсӣ низ туҳфа мешавад. на духтарако маълумоти бештара бо аз фурӯшонда мегирӣ ватсапшон мемонам.